салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад ба тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истодаед. Барои одамое ки оиди ширкати Faberlic мепурсидед, як хушхабари олӣ дорам. Компания якта аксияи грандиозни сар додааст ки шумо метавонед ки ин аксияра ба командаи мо дохил шуда истифода баред. Поёнда видеоша мемонам. ҳангоме ки шумо ба гурӯҳи кории мо бепул дохил мешавед ва 8 каталог пай ҳам виб консултант мешавед. Виб консултант ин одаме аст ки дар давоми 21 рӯз 100 балл мекунад. Компания барои шумо парагенератори 3250 сомона туҳфа мекунад, ройгон бепул ва инро ҳама карда метавонад. Муҳим хоҳишу ҳаракат бошад. Ҳамин чизе ки дар хонатон дар кораи ҳар каталог харид мекунед ба ҳаҷми 100 балл ва иштирокчии ҳамин аксия мешаведу туҳфаҳоро мегиред. Туҳфаҳоро шумо гарантированӣ мегиред. Ин лотарея намешавад ки масъала я одам бигирад я одам нагирад. Ира ҳама гирифта метавонанд. Главни чикор кардан дар кор 8 каталог аз каталоги 5 айнами ҳози шанс доред ки дохил шед. Аз каталоги 5 то каталоги 12 падрият 100 баллӣ мекунед ва шумо соҳиби парагенератори 3250 сомона мешавед. барои ҳамкорӣ кардан рақамҳое ки дар зем мебинед нависед ва ҳамкорӣ карда пешравӣ мекунем. худованд нигаҳбонатон бошаду ёру мададгоратон.